Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали мо. Дар ин ҷо ман саҳари рӯз кати вай кардестам. Чебурек гӯем бо алаб. Ҷада пиёзаша майда дорам, начинкаша тайёр кунам ва заволаша тунук кунем. Саҳари рӯз кати гӯем соат 11 шудаю саҳари рӯз кати. имрӯз берун ҳаво гирифтагӣ ҳастаям, хеле хунук. Дина вообще ҳаво гарм буд, офтобаки хушрӯ буд, хела берун биромадем гаштем. Имрӯз бошад берун ҳаво гирифтагӣ, хонада шиштӣ. Об дошта. Заряди телефони ман тамом шудааст, дӯстони азиз. Камтар телефона заряд мономад. Кани омаден шумо ман ин дута сухари хари рафта буд. Мал. Манам хел дӯстони азиз, ман дегда андохтам, заряд полниси тамом шуда. Телефон ози мемура. Кани дарой. Дарой на. Ҳаштуми марта мана падарка. Дӯстони азиз, ман инҷода ман аллакай шудум. Намқай дигаш мондагӣ аста. Инҷо ҳам пухтестам. Не қаша пухтум. Даруни вайда мондам ки то ки мулоим истан, хай қоқи бад нашава. Мана хел начинкаш мана хел дӯстони азиз. Инҷода ҳамо алафо камтар гӯшти пухтагӣ буд. Ҳамо гӯшти пухтагиро ай мисарубка гузарондаму. Омехта кардам ҳамаша. Вай. Баъд ами кабути ву чесноку, шавелу ҳам хеле чиза буд, ҳамаша майда карда андохтам. Падарка. Онами хел дӯстони азиз, ман инҷода ман газидам беҳад ба мазза омадагӣ аста. Камтар гӯем, мана чӣ хеле ки мебинед, камтар гӯшт дорад. Гӯшти пухтагӣ, гӯшти хом не. Гӯшти пухтагӣ андохтамша, шӯрбода буд. Камтараш гӯем зиёдтӣ кард, гӯштош зиёдтӣ кардак. Ба гуфтум чӣ кор кунам, ба гуфтум биём ва гӯшта ай мисарубка гузаронаму гуфтум. Қатиями алафо омехта кунам, барои он ки ба ёд дорам очам кати пирашки мепухтем. Баъд амихе гӯшти аввал мепухтем, ай мисарубка мегузарондем. Баъд кати пиёз омехта карда, пиёзаша низ сирх мекардем. Баъд вай амихел пирашки дегӣ мекардем, самбусаи дегӣ, пирашки дегӣ. Намихел тез ман пазам, уже шавҳарам омадан. Обед. Намихел аппетитни хушрӯ. Дӯстони азиз, ман инҷода ман ноное пухтум, хамири нон кардага будим. Иношда аёдам биромада ки вай сиёдона чӯшонда ки ҳами сиёдона небинен мерезад, аминаш бо. Ҳами хел мулоими хушрӯ шудагӣ ҳастанд ки ноное небинен дӯстони азиз. Агар ки хамир дар ҳақиқат хушрӯ расад, агар дар ҳақиқат гӯем хамираш нағз бошад, хушрӯ бошад, беҳад хушрӯ мебуд. Ин 4 дона нон гӯем барои мо 1 ҳафта мерад. Барои ки ҳозир шавҳарам вообще мумкин ки 2 ҳафта бара, барои ки ман инҷо чӣ хеле ки мебинен 1 табақ ва ё истодиан хай хурдему, бо гӯем мумкин ки пагоҳ обеддам ҳатто расад. хезен рафтем пагоҳ насиб вай ҳастай. Чӣ мегӯянд? Саъди кӯдакоя барум сарошона шӯюм. Сарошона шудан дар кор. Пака бо духтур рафтан дар кор. Салмона духтур барум. Намедоним ҳози ҳавай дуром сараша шӯюм, нашӯюм. Ҳайрон ҳастам. ҳози асос ман ин ки хулиганои сарошона шӯем. Пага саъди гуселшон кунем. Тамом. Анами хел дӯстони азиз. Ман равам гӯем кору бороя кунам. Баъд вай якбора айтор чизора гирам. Бо давоми влог пагоҳ мешавад дӯстони азиз. Ҳаракат кардестам ки 1 рӯз пас партом видео, барои он ки беҳаминам
просмотр кам шудестай ва ҳам чӣ мегӯянд дилгир накунам бисёр шумоям. Намехел корубор беҳад одам зиқ мешавад. Ҳамин видео мепартоӣ зиқ бисёр аз блогерон низ видеоҳошон кам шудестай. Блогерое ки бисёр нағз мебинишона тамошошон мекунӣ уже дидест ки видеоҳошон кам шудестанд, нестанд, видео намондестанд. хай иншоалло бо ҳамаш нағз мешавад. Ина бинен дӯстони азиз, ин дарахта ман шуморо дина нишон дода будам, гуфта будам ки пумчакадага уже имрӯз гулаша бинен саб сафед пури гул шуда ки ҳаст. Рафтем сиёвуш? дӯстони азиз, ман гапа сар кардам, якта саг ҳафа сар карда баробари ман. имрӯз рӯзи дигар аст, бегони рӯз шуда қариб гӯем баъд ман видео сар кардам. Бинен дӯстони азиз, вай дарахто чӣ хел аллакай гул кардиянд. ҳамихел саб сафед аҷоиб буд. Берун борон, имсаҳар борон набудак, имсаҳар ҳаво хушрӯ будак, леки бо чӣ хеле ки мебинен борон задестай. Дарахто бинен чӣ хел гул, ҳама ҷо сери пасмурдӣ, ҳаво гирифтагӣ ҳастай. Дӯстони азиз, мо саҳар кати трезак шудамонам, ҳавои тоза, асоба хунук несту, некем чӣ мегӯянд боронае. Чӣ хеле ки мебинем. дӯстони азиз, саҳар кати мо больница рафтем, Салмона больница бурдем барои он ки сулфа кадеста будак. баъде ки бо Салмон, шавҳарам, чӣ хеле ки гуфтам чанд рӯз аст ки шавҳарам касал ҳастанд. Шавҳарам низ бурдем бо ҳамихел дору, хай укол негуфтем, барои Салмон да укол гуфтанд, мо негуфтем. Сироп гирифтагӣ аст имшаб, сироп мечием шаб. Шавҳарам низ ҳамихел фақат дору, тамом. Дика гӯем уже монда шудагӣ ҳастем, ай уколу дигар чӣ. Саҳари кӯдакоя садик бурдем, номашу имрӯз садик Нилуфар вай кати гиря нола кати, намехоҳад садик рафтан, намедонам барои чӣ хеле шудаи. Садик Нилуфарда маъқул будак, аҳвози бошад уже гиря нола кати. ҳаво гарм шавад, ҳаво нағз шавад, агар кӯча мебурон бо мумкин ки нағз шавад. ана мехел дӯстони азиз, бо яке аз тамошобинон комментарияда нависта буданд ки апай Нилуфар, агар ки ютуба маҳкам кунанд чӣ кор мекунем мо, чӣ хел шумо тамошо кунем, умуман чӣ хел ютуба тамошо кунем гуфтанд. ва бо якчанд каси дига дар инстаграм пурсиданд ки апай Нилуфар чӣ хел тамошо кардан мумкин, чӣ кор кунанд, чӣ мешавад ютуб агар маҳкам шавад, мамхел пурсидестанд. хай илоҳӣ маҳкам нашавад. Лекин мана тикток ҳамхел шуд ки ҳозир намедонам, лекин гуфтанд ки тикток полностью маҳкам шудагӣ ҳастай уже. Пеш гуфтанд ки короче видео карда намешаду, прямой эфир карда намешаду, неки тамошо карда мешавад. ҳозир гуфтанд полностью маҳкам ҳаст. Рости гап намедонам. Ман барои ки ман тикток истифода намебарам, ҳамихел фаҳмидам гӯем. ютуба гуфтестанд ки мумкин ки маҳкам кунанд полностью вообще тамошо карда намешавад, и видео парча намешавад. Рости гап ман намедонам, неки бисёриҳо ҳамхел гуфтестанд. уже ҳама телеграму дигар ҷоҳо рафтестанд. Рости гап ман худам намедонам вообще ки чӣ кор кунам. Неки мегӯям ки VPN кати метавонен ки дароен, тамошо кунен. Короче ҳамин ютуба полностью маҳкам кунанд. Агар шумо VPN скачат карда, ҳозири худаш дӯстони азиз, ҳозир вақте ки скачат карда мешавад, скачат кунен. ман ҳозир шуморо якчанд нишон медиҳам, кадомаш гӯем барои он ки ҳама VPN-о ҳар хел VPN-о истифода бурда намешавад. барои ҳамин ягонта нағз шавад. Ман чанд кас манда маслиҳат доданд ки ҳамин VPN нағз ҳастай, ҳамина скачат карда монен гуфта. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо низ скачат карда монен вая, барои он ки баъде ки полностью заблокировать кардан, баъд агар ки копен мумкин ки дигар уже ягон чиз скачат карда ҳам нашавад. ана мехел дӯстони азиз, мана ина истифода мебурдам.
من این VPN خیلی که میبینین لیکن با بسیاری ها من این VPN استفاده مصلحت دادن خیلی که میبینین اینجا به حد بسیار هسته باید های دیگه شم مصلحت داده بدن و نکیم وای نبرو دسته جدا نشان ندادسته من گریم من این VPN هم نغزای میگویم من اینش من گریم خیلی هم خیلی میبینین установить میکنین تمام دوستان عزیز برای همین حاضر خودش установить کردم مونه نخستر هسته خیلی که گفتم الان میخیل دیگه با چی گپو کارو من نمیدونم برای که من вообще یگان چیز وای نمیکنم فقط همین روزی در روز کار باری خون نه اگه چخل گم настроение نغزم نیست настроение نیستم خیلی موبایل دگویم امی میخزی امی کاربر خونه خیلی میگه که خیلی پزم یگان چی رو بوم توزه کنم چخل گم مجبور میخزی میکنی برای که کردن در کار هسته ай хел гӯӣ ки ягон хел настроение бошад ё ки ягон ҳавас бошад ягон чӣ бошад хелда нест вообще ҳамин рӯз нақшаи пилисоз кардана доштам аз сабабе ки ҳаво гирифтагӣ буд бо больница рафтем омадем ҳамин бовар кунед хӯрок пухтум кухня камтар порядок кардам ҷобаҷо кардам тамом сирка офтоб кардам тамом дига ягон кор гӯем накардам хостам камтар дам гирифтан салмон омад хоб рафт то ман унҷоҳое ҷамъ кардам авқот кардам ҳама корома кардам омадам гуфтам ака каме хоб мерам гуфтам ки салмон бедор шуд тоз мана соат 3 мо 6 дием салмон катиян салмон ҳамин салмон ҳаст ҳамин кати хулиганӣ карда гап зада маслиҳат карда мешинем ҳо алам хел дӯстони азиз нависед шумо фикротона зиқ бошен хоҳен суҳбат кардан инстаграми манда нависед ман инстаграма дар инҷо мемонам дар описанияи видео ссилкаи инстаграм ҳаст рақамҳои ватсап ҳастай барои ҳамин дӯстони азиз зиқ нашавен иншоллоҳ ман боварӣ дорам ман намедонам бисёриҳо дилошон мондагӣ аст аз ютуб лекин ман то ҳол боварӣ дорам ки иншоллоҳ хуб мешавад иншоллоҳ нағз мешавад ҳамаш худо хоҳад бо ҳамаш гӯем тинҷ мешавад бо ҳам хел гӯем ҳама чӣ хеле ки бисёриҳо гӯем блогер шуда ҳаракат кардан видео карданда ҳаракат кардан блогер шуданда ҳозир полисти ҳама дилаш мондагӣ аст не ки ман боварӣ дорам ки бо хуб шавад нағз шавад бо ҳама ҳамихе давом метиҳад бо ҳама нағз мешавад ҳамаш хуб мешавад асоси он ки боварӣ кардан дар кор адамхе ва дуо кардана фаромӯш накунед дӯстони азиз ман боварӣ дорам ки ҳама ҳамин шабу рӯзда фақат дуо мекунанд ана михел дӯстони азиз вай майнаҳое бинед нонои қоқои мо омода хурдестанд бовар кунед агар ки амин бром дастархон нон ҳам хеле фақат амин нон вай мекунам ҳамаш мебиён ҳаминҷада сразу саҳар кати мехези ҳамаш дааму гирди коробкаи шиштагӣ ҳастанд дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед ман ҷада блинчикои ранга тайёр кардам намихел сабзу оранҷеви ино ҳама кӯдако иноя чаппа кардан гирифтан омадан блинчик тияна гуфтан чӣ хеле ки мебинед бисёриш сабз шудагӣ аста барое ки сабзаш бисёртар буду оранҷевиш камтар буду ва оранҷевиша уже кӯдако хелаша хурда ана михел гӯем ба ҳавас ба вай хурдан блинчикоя вай ранга ҳастай гуфтам ана михел дӯстони азиз ҳамин кати блога ба охир расонем ман камтар эфир кардам суҳбат кардам ҳама да эфир будаг ёда гуфтам ки VPN скачат кунен шумо низ дӯстони азиз ҳатман VPN скачат карда монен ки то ки вай маҳкам нашавад ана михел дӯстони азиз хайр дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатона эҳтиёт кунед худо нигаҳбон бошад шумои дӯстони азиз хайр